салом дӯстони азиз, салом подписчикони Goal TG. имрӯз баъзе хабарҳои варзиширо мо ба шумо пешниҳод мекунем. варзишгар духтари эронӣ оид ба футзал мутаассифона дунёро падруд гуфт. Сабаб ин аз 50 то 85% баскетболбозони НБА марихуанаро истифода мебаранд. Марко Ван Бастен мегӯяд ки нафароне мегӯянд ки Криштиано Роналдо беҳтар аз Месси аст. онҳо аз футбол тасаввурот надоранд. як бозингари италиявӣ ки аз гурӯҳи серия С мебошад, дучори беморӣ ва айни ҳол дар беморхона ҳузур дорад. ёдовар мешавем ки Италия давлате аст ки дар чорум ҷо мебошад аз беморӣ. Sport.ru хабар медиҳад ки шояд бозии главнии Италия байни дастаҳои Ювентус ва Милан бе иштироки мухлис гардад. Сабаб ин Мария Шарапова дар сомонаҳои интернетӣ хабар дод ки шояд ки карьераи варзишиашро имсол ба анҷом расонад. бозингари машҳури дастаи Реал Мадрид Серхио Рамос аллакай ин дафъа чорум корди сурхи худро гирифт ва ба мисли Златан Ибрагимович антирекорд мекунад. мутаассифона бозингари дастаи Бавария Левандовски тӯли як моҳ ба майдон баромада наметавонад, чунки ӯ ҷароҳат бардошт. Ҳабиб Нурмагомедов мегӯяд ки бо Конор Макгрегор ҷангидан ин пули хеле хуб аст, вале Конор Макгрегор сазовор нест барои титул ҷангидан. писари Криштиано Роналдо дар саҳифаи Инстаграм сомонаи худро кушод ва дар як рӯз аллакай 800 000 обуначиро ҷамъ кард. бозингари машҳури бразилӣ ки айни ҳол дар Фаронса дар дастаи ПСЖ бозӣ мекунад, мутаассифона дар соли 2019 дар даҳгонаи беҳтарин бозингарони Лигаи Якум ҷо наёфтааст. дар даҳгонаи беҳтарин бошад, ана инҳоянд. дар ҷои даҳум Теджи Саванг, дар ҷои нуҳум Муса Дембеле, дар ҷои ҳаштум Марко Верати, дар ҷои ҳафтум Мемфис Депай, дар ҷои шашум Идриса Гуе, дар ҷои панҷум Тиаго Силва, дар ҷои чорум Маркиньос, дар ҷои сеюм Висам Бен Йедер, дар ҷои дуюм Анхел Ди Мария ва дар ҷои якум Килиан Эмбапе. ёдовар мешавем ки Неймар дар ҷои 11 буд. Криштиано Роналдо дар соли 2020 дар 10 бозӣ бо задани 13 гол мушарраф шудааст ва дар 5 чемпионати пурқувваттарини ҷаҳон дар ҷои аввал аст. ҳамлагари Боруссия Дортмунд Эрлинг Холланд ва бозингари дастаи Лион Муса Дембеле бо 12 голӣ дар ҷои дуюм ва сеюм ҷойгир ҳастанд. баъди бозии Эл Классикои Испания байни дастаҳои Реал Мадрид ва Барселона, бозингари дастаи Реал Мадрид Винисиус қайд кард ки баъди анҷоми қисми аввали бозӣ Криштиано Роналдо ба назди мо омад ва гуфт ки ғалаба аз они мост. барои ҳамин голи задаамро ба мисли Роналдо ҷашн гирифтам. гуфтам ба маврид аст ки голи аввали дастаи Барселона ба Реал Мадридро аз дастаи Реал Мадрид Винисиус ба самар расонида буд. бозингари дастаи Реал Мадрид Серхио Рамос гуфт ки Лионел Месси ин бозингари ғайриоддӣ аст. ман фахр мекунам ки дар Лига бо чунин бозингар қувваозмоӣ менамоям. дӯстони азиз, расидем ба анҷоми барнома. дар охир мехоҳем ки шуморо бо ҳайати беҳтарин бозингарони даври гузаштаи Лигаи Чемпионҳо шинос намоем. хуб дӯстони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи мо. ташаккур мегӯем ки шумо моро тамошо мекунед ва дар охир гуфтанӣ ҳастем ки ба рақамҳои зери видео муроҷиат намоед ва ба шумо 20 сомонӣ мегузаронам. хайр дӯстони азиз, то барномаи оянда.